дар рӯзи аввали даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ҷавонони зиёди қавирода ва ватандӯсту шуҷоъ бо дарки масъулияти баланди шаҳрвандӣ ва иҷрои қарзи фарзандии худ назди халқу меҳани хеш ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуданд. тавре мушоҳида гардид, дар маъракаи даъвати навазкарон ба хизмати ҳарбӣ ҷавонон бо шавқу рағбати беандоза омодаи шомил шудан ба сафи артиши миллиро доштанд. خدمت به وطن همچون به ما قدر و شرف می باشد. با کل جوانان ملت وطن و داخل شهر و بیرون از شهر بوده می رسانیم که هر یک شهروند قرضدار است که در نزد وطن خدمت ادای خود کند. مقصد از جماعت ما همینجا سخنرانی ما همین است که هر یک فرزند با ناموس تاجیک باید بر سر بلند و قامت راست آمده در اینجا در صف مردان وطن خدمت پدر و مادر را ادا کرده و با سر بلند وطن را حمایت و حفظ کنند. ба ин муносибат дар қисми ҳарбии 87740 маросими идонаи сафарбаркунии фарзандони шуҷои ватан доир гардид, ки дар он роҳбарияти ноҳия, таҷҳидоту муассисаҳо, зиёён, падару модарони навазкарон ва дигар сокинон иштирок доштанд. тавре дар маросими бошукӯҳи тантанавии гусели даъватшавандагон ба хизмати ҳарбӣ зикр гардид, чун анъана ҳамасола теъдоди зиёди ҷавонони ватандӯсти ноҳия бо амри дил ба хизмати модарватан сафарбар мешаванд. ман ба хости худ ба хизмати ҳарбӣ ҳамчун ҷавонмард мехоҳам дар кишвари худ хизмати ватан модарро иҷро намоям ва аз ҳама бачаҳои тоҷикистон хоҳишмандам ҳамчун мардбача омада хизмат намоянд. ман ба дигар хизмат накунам, ки ҳимоя мекунад ватанро? ҳама бояд худмон ватани худмона ҳимоя кунем. мо ҷавони замони истиқлолӣ бо сари баланд хизмат рафта, хизмат карда боз бар пеши падару модармон бармегардем. роҳбарияти ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ аз омодагӣ ватандӯстонаи даъватшавандагон ҷиҳати хизмати ҳарбӣ дар сафи қушунҳои мусаллаҳи ватанамон изҳори миннатдорӣ намуда, саҳми падару модарон, раисони маҳаллаҳо, ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот, муассисаҳои таълимӣ ва дигар масъулони марбутаро дар тарбияи ҷавонон дар рӯяи ватандӯстӣ ва ҳисси масъулиятшиносии онҳо дар ҳифзи марзу бӯми кишвар муҳим арзёбӣ намуданд. иброз гардид, ки воқеан ҳимояи меҳан ва истиқлоли давлати худ ва расидан ба арзишҳои баланди ватандорӣ нишони ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат арзёбӣ мегардад, ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҷиҳати таҳким ёфтани ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ ва дигар сохторҳои низомӣ иқдомҳои зиёдеро амалӣ намуданд. ман имрӯз ба хоҳиши худам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил мешавам. ба сари баланд хизмати ватан модарро адо мекунам. ман ба ҳамаи ҷавонон хоҳиш мекунам, ки омада ҳамаашон ба қувваҳои мусаллаҳ шомил шаванд, зеро хизмат ба ватан ин ҳам мактаби мардонагист. дар маросими расмии гусели ҷавонон ҳамчунин падару модарони онҳо суханронӣ намуда бо ифтихору сарфарозӣ аз тасмимҳои фарзандонашон барои адои вазифаи муқаддаси хеш иброз доштанд, ки хизмат ба ватан қарзи муқаддаси шаҳрвандӣ маҳсуб ёфта, масъулият дар ҳифзи марзу бӯми меҳанро бояд мо падару модарон ва ҷавонписарони худ биомӯзем. ман миннатдорам, ки фарзандам бо хоҳиши худ баъди 6 сол хондани мединистут, ки бо сафи ин армия дохил шудааст, ҳамчун худро модари хушбахт ҳис мекунам. бисёр дар оинаҳои нилгун тамошо мекунем, ҷои хоби фарзандора, солдатҳора, ана хурду хӯрокшона, ҷои гуфтам истироҳатшона, мо гуфтам фахр мекунем, ки чунин сарвар дорем барои фарзандои мо, барои посбонони ватан чунин шароитро ташкил кардааст. дар ин рӯз ҳамчунин аз миёни даъватшавандагон ҷавонписарон суханронӣ намуда назди падару модарон ва аҳли зиёву дигар ҳамдиёрони худ қавл доданд, ки барои муҳофизати Тоҷикистони азиз омода буда ҳама ҳастии худро баҳри суботу оромии ватани худ мебахшанд. дар маросими идонаи даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳия бо суруду таронаҳои ватанпарварӣ ва дигар барномаи ҳунарии хеш хотири иштирокдорони чорамниро болида гардониданд. ҳамин тавр маросими идона бахшида ба рӯзи даъватшавандагон ба хизмати ҳарбӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ бо шукӯҳу шаомади хоза тағйир гардид, ки лаҳзаҳои фарабахши он дар хотири навазкарону дигар иштирокчиён нақш хоҳад баст.